سربال‌های دسته‌ها را برای برداشتن پرچم جمهوری تاجیکستان دعوت می‌کنیم. ассалому алайкум бинандагони арҷманд, дӯстдорон ва алоқамандони футбол. имрӯз бо баргузории рақобати суперҷоми тоҷикистон дар соли 2020 мавсими нави футболӣ дар кишвар шурӯъ мешавад. ва бори дигар дуруд дӯстони арҷманд, қабл аз оғози бозии суперҷоми тоҷикистон сараввал парчами ҷумҳурии тоҷикистон баланд бардошта мешавад ва суруди миллӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе танинандоз мегардад. чунодал бинандагони арҷманд, ҳамасола рақобатҳои чемпионати миллии кишварамон ва мусобиқоти расмӣ дар дохили кишвар бо баргузор шудани бозии суперҷоми кишварамон оғоз мегардад. инак бори 11-ум дастаҳо барои балдаст овардани ҷоизаи мазкур бо ҳам талош карда истоданд. дар ин байн албатта дастаи истиқлол таҷрибаи нисбатан зиёд дорад, вале хуҷанди шаҳри хуҷанд ҳам давоми 3 соли охир пайдар ҳам барои ин ҷоиза талош мекунад ва дирӯз зимни нишасти матбуотӣ сармураббии ин тим иқрор омад ки онҳо баҳри шикаст додани истиқлол ҳатман дар мубориза барои ба даст овардани суперҷом талош хоҳанд кард. ва дӯстони азиз, биёед ба ҳайти дастаҳо таваҷҷӯҳ мекунем. истиқлол дарвозабон рақами 1 Рустам Якимов, ҳимоятгарон рақами 2 Марко Милиш, 3 Табризи Давлатмир, 5 Искандар Ҷалилов, 6 Зоир Ҷурабоев, 7 Виктор Свежев, 10 Алишер Ҷалилов капитани даста, рақами 14 Шеридин Бобоев, 17 Эҳсони Паншанбе, 21 Алексей Ларин ва рақами 63 Манучер Ҷалилов. сармураббии ин даста Виталий Левченко аст, мураббие ки соли гузашта дар ҳайти дастаи Хуҷанд фаъолият мекард. дарвозабони дастаи хуҷанд маъмур икромов рақами 12, футболбозони хатти дифоъ манучер сафаров рақами 5, рақами 19 хуршед бекназаров, рақами 20 сироҷ ҳамроев, рақами 21 фирдавс чақалов ва ҳамчунин дар хатти дифоъ ойбек абдуғаффоров рақами 14 бозӣ мекунанд. дар хатти ним муҳофиза бахтиёр чориев рақами 8, рақами 7 комрони мирзонаҷод ва санҷар ихсибоев рақами 23, рақами 70 абдулмумин забиров ва ҳамлагари марказӣ дилшод бозоров ҳамзамон капитани даста ҳам ҳаст ки бо шакли ҷойгиршавӣ 5-4-1 онҳо бозӣ мекунанд. сармураббии тим Никола Лазаревич. дастаи истиқлол ҳам бо нақшаи дигар бозӣ мекунад. бо нақшаи 5-4-2 онҳо ҳунарнамоиро идома хоҳанд дод. 5-4-1 агар хато накунам ва ҳайти дастаи хуҷанд ҳамчунин аст. онҳо бо 5 ҳимоятгар ҳоло ҳунарнамоӣ мекунанд, аммо мебинем ки дар хатти дифоъ абдуғаффор ва бекназаров ҳунарнамоӣ мекунанд, вале рафти бозӣ ҳам нишон медиҳад ки футболбозони ин даста дар кадом мавқеъ қарор гирифтанд. ва чӣ тавре ки мо огоҳ дорем ва пештар ҳам иттилоъ дода буданд қабл аз бозии дастаи истиқлол ва хуҷанд, дақиқаи хомӯшӣ ба хотири фавтидагони бемории коронавирус баргузор мешавад дар варзишгоҳ ки албатта инҷо футболбозон андаке хомӯш хоҳанд истод.
воқеан ҳам коронавирус ин як беморӣ, як вабои асри 21 шуд ки тамоми сокинони сайёраро қатъи назар аз анамон гӯем кадом як гӯем парастишҳои худ ба якдигар муттаҳид кард ва чӣ тавре мебинем дар варзишгоҳ ҳам як шиёри бисёр хубе инҷо овезон аст нест буд коронавирус ва мо бар зидди ин беморӣ ҳастем, бар зидди паҳншавии он ва чӣ тавре медонем сокинони сайёра аз дуртарин гӯшаҳои он то ба Гренландия ба ҳам иттифоқ шуданд то ин ки ин маризии ҷиддиро воқеан ҳам аз рӯи сайёра нест кунанд. бале воқеан ҳам бузургтарин рақобатҳо айни ҳол лағв гардиданд ва бисёри онҳо қатъ шуда ба соли дигар гузаронида шуданд, махсусан мусобиқаи чемпионати Аврупо ки ин тобистон баргузор мешуд ё худ бозиҳои муҳташами олимпӣ дар Токио 2020 ки ҳама инҳо ба хотири хуруҷи бемории коронавирус ба соли 2021 гузаронида шуданд. Ва дӯстони азиз, инак бозии дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд оғоз мешавад. Соҳибони майдон чун ҳамеша дастаи Истиқлол ки имрӯз ба сифати мизбон ҳам ин бозиро оғоз мекунад, бо либосҳои сурх рақобат мекунанд. Хуҷанд бошад чун ҳамеша бо либосҳои кабуд ҳунарнамоӣ мекунад. Ва бори дигар мо шуморо дӯстони арҷманд бо мавқеъгирии бозингарони ҳар ду даста ошно мекунем, чун мебинем ки нисбат ба бозии ахири дастаҳо дар даври аввали рақобатҳои гурӯҳи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё инҷо қариб ки нақша дигар аст, ҳарчанд тағйиротҳо дар айти ҳар ду даста дида мешавад. Хуб, хушбахтона кишвари азизи мо аз камтарин кишварҳои дар рӯи дунё аст ки албатта бинандагони арҷманд гирифтори ин вирус нашудааст ва чӣ тавре мебинем рақобатҳо дар доираи суперҷоми кишвар ва марҳилаи бозиҳои даври якуми марҳилаи якум бидуни иштироки мухлисон албатта баргузор мешавад. Ин ҳам ба хотири пешгирӣ ва чораҳои амнияти, ба хотири гӯем эмин нигоҳ доштани аҳолии кишвар мебошад. Ва имрӯз агарчанде мухлисон нестанд, вале рақобати ин ду даста мо интизор дорем ки дар сатҳи бисёр ҳам хуб ва ҷолибу дидани сурат мегирад. Ҳар ду даста ҳам давоми солҳои охир пештовозони футболи кишвар дониста мешаванд ва инак дар мусобиқаи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ҳам давоми ду соли охир дар як гурӯҳ бо якдигар иштирок карда истоданд. Ва ин дуюмин бозӣ аст ба ин дастаҳои мазкур ки дар мавсими кунунӣ мо мебинем чӣ гуна вазъияти хавфнок ба вуҷуд меояд ва ҳисоб кушода мешавад. Хуҷанд аввалин шуда бинандагони арҷманд ҳисобро кушод. Ним муҳофизатгари ин тим Санҷар Рихсибоев буд ки дар як ҳолати бисёр ҳам ногуворе ки футболбозони тими Истиқлол дар назди дарвозаи худ ба вуҷуд оварданд, аз иштибоҳи онҳо истифода кард ва ҳисобро кушод. бале воқеан ҳам мо интизор надоштем ки дар дақиқаи дуюми рақобат аллакай футболбозони дастаи Хуҷанд метавонанд ҳисобро боз кунанд. Воқеан ҳам дар ин лаҳза бубинед ки чӣ гуна як бозигузори хуб аз маркази майдон аз канор оғоз шуд ки онҷо партов бисёр ҳам хуб иҷро гардид ба ҷаримагоҳ ва Рихсибоев ҳам тавонист бо дарвозабони дастаи Истиқлол 1-1 барояд. мавқеъгирии футболбозони хатти дифоъи дастаи Истиқлол боис бар он шуд ки легионери узбек дар ҷаримагоҳ озодона тӯбро ҷониби дарвозаи Рустам Якимов равон кард ки дарвозабони дастаи Истиқлол ҳам натавонист дар ин лаҳза дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ дорад. ва воқеан ҳам бобо дар ҳамон лаҳза Рустам ва Марко Милич якдигарро дуруст дарк накарданд, ҳамдигар нофаҳмӣ байни онҳо дида шуд ва ҳамин сабаб гардид ки футболбозони тими Хуҷанд аз ин фурсати дар ихтиёр доштаашон истифода баранд. Гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии Насрулло Кабиров ин бозиро қазоват доранд. Дар канорҳо ба ӯ Акмал Буриев ва Исмоил Нуралиев кӯмак мекунанд. довари чаҳорум Гулмуроди Саадулло дониста мешавад. ва имрӯз маълум мешавад ки Хуҷанд нисбат ба он бозии ахире ки бо дастаи Истиқлол анҷом дода буд дар доираи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё куллан бозии дигар бояд нишон бидиҳад, чун дар нахустин бозие ки дар соли 2020 баргузор шуд, бозии расмӣ то як андоза, албатта дастаҳо як марҳилаи бисёр мушкилӣ омодагиро пушти сар мекарданд ва аз якум бозӣ ҳам то як андоза бисёр чизҳо маълум мешавад. Вале аллакай медонем ки дастаҳо дар мавсими нав таҷрибаи ҳамдигарро хуб эҳсос мекунанд ва имрӯз бубинед акнун барои ба даст овардани суперҷом ки Хуҷанд 3 дафъам дар ин бозӣ мағлуб шудааст қаблан ва натавонист муваффақ бишавад, имрӯз имконияти чорумро бояд аз даст надиҳад. Истиқлол чун ҳамеша яке аз ҷоизадорони асосии мусобиқа ки 8 маротиба тавониста буд ин суперҷомро ба даст оварад. ҳоло имконият барои футболбозони дастаи Истиқлол эҳсон зарба мезанад ва ҳисоб баробар мешавад, аммо дар ҳолати нобозӣ қарор мегирад капитани дастаи Истиқлол. бале,
бале, Алишер Ҷалилов дар зудтарин фурсат дар бозиёфти тӯб муваффақ шуд ва зарбаро ҷониби дарвозаи Маъмур Икромов иҷро кард, аммо мо ҳоло такрори ҳамин ҳолатро метавонем бубинем. Чӣ тавре шумо ҳам дида истоед бинандагони арҷманд дар ҳолати ғайрибозӣ қарор дошт ҳангоми иҷроиши зарбаи ҳамдастаи худ Алишер. Аз ҳамин сабаб ҳам гурӯҳи доварон хеле хуб ин ҳолатро баҳо доданд ва офсайдро ба қайд гирифтанд. бале, ва бори дигар хотиррасон мекунем болотар ки дар давоми 10 соли баргузории суперҷоми Тоҷикистон ки аз соли 2010 манша мегирад, Истиқлол 8 маротиба муваффақ шудааст ва 2 маротиба танҳо дастаҳои ҳосилот ва равшан тавонистанд суперҷоми Тоҷикистонро ба даст оваранд. ҳоло имконият барои футболбозони Истиқлол эҳсони панҷшанбе, зарба аз ҷониби Ҷалилов ва бубинад ки чӣ гуна вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи Хуҷанд ва Маъмур Икромов тавонист ки севиёлӣ намояд. Воқеан ҳам ин дарвозабони солхӯрдаи дастаи Хуҷанд дар ин лаҳза тавонист зарбаи задаи футболбози дастаи Истиқлолро баргардонад. аз нигоҳи аввал чунин намуд ки Маъмур метавонад озодона тӯбро ба дасти худ гирад, вале ин тавр нашуд. зарбаи иҷро кардаи Манучер Ҷалиловро бори дигар мебинем. такроран бори дуюм сейв анҷом дод дарвозабон ва тавонист ин хавфу хатарро аз назди дарвозааш дур кунад. Табрез аввалин шуда ба бозиёфти тӯб муваффақ шуд, аммо зарбаи бо пӯи чап иҷро кардаи муҳофизатгари дастаи Истиқлол хело ҳам баланд ва ноаниқ буд. бале, воқеан ҳам агар чун одат Истиқлол ба дарвозаи худ гол сар бидиҳад, то як андоза бозии хуби худро нишон медиҳад. ман фикр мекунам фишор ва прессинги онҳо дар назди ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд зиёдтар мегардад ва ин албатта аз худи ним муҳофизатгарон ва ҳамлагарони дастаи Истиқлол вобастагӣ дорад. чун мебинем имрӯз дар маркази майдон дар ҳайати дастаи Истиқлол капитани даста Алишер Ҷалилов бозӣ мекунад, эҳсони панҷшанбе ҳунарнамоӣ мекунад ва инчунин дар ин мавқеи майдон боз футболбозони хатти дифоъ ҳам кӯмак мекунанд. албатта дар ҳайати ҳарду ин даста ба фарқ аз бозие ки дар даври якуми ҷоми конференсияи футболи Осиё дар оғози моҳи март доштанд, тағйиротҳои чашмрас дида мешавад. барои мисол Виктор Свежев ки дар ҳамон бозӣ имкони иштирокро надошт, ин муҳофизатгари Рустабор ҳоло аз дақиқаи аввал дар ҳайати дастаи Истиқлол ба майдон баромадааст ва то ҷое дар хатти ним муҳофизаи марказ будани ин гуна футболбозӣ бо таҷриба метавонад далели он бошад ки онҳо бо бартарии нисбатан зиёдтар дар баробари Хуҷанд метавонанд имрӯз майдондорӣ кунанд. ва футболбозе ки дар бозии плей-оффи Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё корти соф гирифта буд дар дақиқаҳои поёни рақобат ва маҳз ҳамон ҷо боис бар он шуд ки дастаи Истиқлол ба бохт рӯбарӯ шуд, зеро довар зарбаи пеналти таъин карда буд ва Истиқлол натавонист ба бозиҳои гурӯҳӣ рохат бигирад. ҳарчанд Истиқлол воқеан ҳам наздик буд барои роҳ ёфтан ба бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё дар ин мавсим ки фикр мекунам агар Истиқлол ин корро анҷом медод, воқеан ҳам натиҷаи таърихӣ мешуд барои бошгоҳҳои футболи Тоҷикистон ки то ҳол дар замони соҳибистиқлолӣ тимҳои мо дар ин мусобиқаи муҳташами Осиё иштирок накарданд. хубе, такрори ҳолате ки қоидаи бозӣ нисбати Манучер Ҷалилов вайрон шуд бори дигар бубинем. албатта набудани таҷрибаи доимии бозӣ давоми як моҳи охир каме футболбозон ва ҳайати ҳар дастаро ҳам метавонад нигарон кунанд. партоби навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ фурсати дигар метавонист ба вуҷуд ояд, аммо паси додаи Манучерро Шеридин натавонист қабул кунад. фишори футболбозони Истиқлол идома дорад. Виктор ҳоло бо тӯб аст, паси ӯ ба канор. Табрез боз ҳам тӯбро ба ҳамдастаҳои дигари худ бармегардонад. имкони идома бахшидани ин ҳуҷум ҳаст барои футболбозони дастаи Истиқлол. чӣ тавр мебинем Зуир акнун пас дод ба Табрез. Свежев бошад ба дохили ҷаримагоҳ ирсол мекунад ва Маъмур Икромов аввалин шуда ба тӯб расид. хуб, парвизи имрӯз сармураббии дастаи Хуҷанд Никола Лазаревич се тағйирот анҷом додааст нисбат ба ҳамон бозие ки болотар мо гуфтем. имрӯз Фатҳуллоев, Алишер Баротов ва Андрей Сидоров ба ҳайати асосӣ наомаданд. фикр мекунам инҷо то як андоза сармураббии дастаи Хуҷанд имконият дод ба футболбозоне ки акнун бояд дар мавсими нав барои шомил шудан ба ҳайати асосӣ рақобат кунанд байни ҳамдигар. Хуршед Бекназаров ки имсол баъд аз бозгашт аз чемпионати Индонезия шомили ин даста шуд, дар хатти дифоъ Алишер Баротовро иваз кард. инчунин
футболбозони дигар ба майдон омаданд дар ҳайати ҳамин даста абдумумин забиров футболбози хеле ҳам ҷавон бозингари тими ҷавонони тоҷикистон ва инчунин комрони мирзонаҷо дар маркази майдон ки дар бозии гузашта дар курсии эҳтиёти дастаи хуҷанд қарор гирифта буд. ва бар замин бобо бояд гуфт бори аввал дар ин мавсим Никола Лазаревич шакли ҷойгиршавии футболбозони худро дар майдон дигар мекунад. Дар ду бозӣ бар муқобили Нефтчии Қочқорота бо шакли ҷойгиршавии 4-4-2 бозӣ карданд ва дар дидори худ бо Истиқлол ҳам ҳамин тарҳи бозӣ аз ҷониби ин мураббӣ гузошта шуда буд. ҳоло имконият ҳаст барои ташкил кардани ҳуҷум барои футболбозони дастаи Хуҷанд. Санҷар бо туп қарор дорад дар дохили ҷаримагоҳ аст. Санҷар ва зарбаи ӯ дарвозабон бо мушкилӣ бартараф мекунад. албатта расиши туп ба пӯи футболбози дастаи Истиқлол каме самти зарбаи задаи Рихсибоевро иваз кард ва ин ҳам боис шуд ки дарвозабон Рустам Ятимов дучори мушкилӣ шавад. бале воқеан ҳам Парвиз мо болотар дар мавриди бозингароне ки имрӯз ба ҳайати асосӣ омадан иброз кардем ва метавонем як чизи дигар низ инҷо ба сами бинандаҳо расонем ки маҳз Фатҳулло Фатҳуллоев ва Санҷар Рихсибоев барои шомил шудан ба ҳайати асосӣ мубориза бояд баранд, чунки ҳар ду футболбоз дар як мавқеъ бозӣ мекунанд. Санҷар Рихсибоев ҳам метавонад дар канори дуст бозӣ кунад, ҳам дар канори чап ва ин чизро Фатҳулло Фатҳуллоев ҳам дуру аст. ман фикр мекунам барои ин ду бозингар рақобат ҷиҳати шомил шудан ба ҳайати асосии дастаи Хуҷанд дар ин мавсим махсусан дар оғози мавсим бисёр ҳам гӯем ки ҷиддитар мешавад. ман рақобати солим доимо дар ҳайати бошгоҳҳо бояд бошад, қатъи назар аз он ки дастаҳо дар доираи мусобиқаҳои дохилӣ иштирок мекунанд ё ин ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, чун рақобат метавонад боиси аз нигоҳи сатҳу сифат пеш рафтани бозии ҳар кадоме аз футболбозон ҳам шавад. ин ҳолате аст ки туп ба дасти Виктор Свежев расид ва довари марказ зарбаи озод таъин мекунад. Бахтиёр Чориев дар назди туб ва ҳоло мебинем ки аз маркази майдон чӣ гуна зарбаи ҷаримавӣ иҷро мешавад. Санҷар Рихсибоев муаллифи голи дастаи Хуҷанд як бора дар экранҳои мо шумо буд дӯстони арҷманд ки тоза ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайваста буд дар оғози соли 2020. Зарбаи Бахтиёр Чориев ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол, аммо футболбозони сурхпӯш ин ҳолатро тавонистанд рафт созанд. муқобили Виктор Свежев ҳам аз ҷониби Дилшод Бозоров капитани дастаи Хуҷанд қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. خب یک چند تغییرات های دیگر هم هستند در هیئت دسته ها که بسیار از فوتبالبازان حالا در هیئت اساسی و هیئت احتیاطی این دو تیم اشتراک نمیکنند. در منبر ورزشگاه همین بازی رو تماشا کرده هستند. بازیگرانی که با داشتن کارت های سرخ در موسم گذشته و با سبب های گوناگون امروز به هیئت دسته های استقلال و خوجند شامل نشدند. مخصوصا شرفجان سالیوف به هیئت دسته خوجند شامل نگردید بنابر سبب آن که باشگاه فوتبال کلوب مرکزی ورزش نسبت این بازیگر عریضه شکایتی هم ارسال کرده است و حتی نسبت دلیر یادگورов که این بازیگر در هیئت دسته کوکتوش است و نسبت وحدت هانونов که حالا در هیئت دسته استقلال این بازیگران حالا تو از جانب کمیته انتظامی فدراسیای فوتبال تاجیکستان اجازت نشود به هیئت اساسی این دسته کمک کرده نمیتوانند. در برابر این شریفبек رحمتов амадони камолов бале салом ашур маҳмадов дар ҳайати дастаи истиқлол имрӯз ба феҳристи иштирокчиёни ин дидор шомил нашуданд. зарбаи кунҷӣ кор карданд шогирдони Виталий Левченко. то рафт мебинем фишори онҳо ҷониби дарвоза бештар мешавад. ҳам тавассути канор ва ҳам тавассути марказ ҳуҷумҳои паёпаи онҳоро дидем, вале чанд нафар дарвозабон Маъмур Икромов маҳорати бисёр баланди худро нишон дод. Фидар Шакалов маълум мешавад ки каме осеб гирифт, вале метавонад бозиро идома дода. бозигари канори дастаи Хуҷанд ва ҳоло Эҳсони Панҷшанбе зарбаи кунҷиро иҷро хоҳад кард аз канори майдон ва зарбаи заминӣ иҷро кардани буд ки онҷо Шеридин Бобоев кӯмак хост, аммо бенатиҷа ин имконият барои футболбозони дастаи Истиқлол ба поён расид. Эҳсони Панҷшанбе воқеан ҳам яке аз футболбозони ҷавон соҳиби истеъдод дар ҳайати дастаи Истиқлол аст ва ҳамчунин дар тими миллӣ низ бозингари бисёр бо таҷриба шумурда мешавад. воқеан ҳам агар Эҳсони Панҷшанбе ҳамин гуна бозиҳои худро идома бидиҳад, фикр мекунам яке аз футболбозони бисёр ҳам калидӣ дар ҳайати дастаи Истиқлол дар маркази майдон хоҳ дар тими миллӣ дар оянда ба ҳисоб меравад, чун дар чанд соли ахир дар ҳамин мавқеи майдон дар тими миллӣ ҳам мушкилиҳо зиёд буд ки дар ин мавқеъ Хуршед Маҳмудов бозӣ мекард, Акмал Холматов ҳунарнамоӣ мекарданд ва чанди дигар аз бозигарони соҳибноми кишвар. бале партофтои диагоналӣ бисёр ҳам олиро иҷро карда метавонад ва бар замми ин биниши майдон аз ҷониби ӯ хело ҳам хуб аст, яъне рафти бозиро ҳам хело
оли дарк мекунад. Читавра мебинем осеби бардоштаи Фирдавс каме ҷиддӣ будааст. Аз ҳамин сабаб табибони дастаи Хуҷанд ба майдон ворид шуданд то ин ки ба Футболплюс кӯмак расонанд. Дар ҳамон лаҳза Шеридин Бобоев бо ӯ барои тӯб талош карда буданд ва ҳамлагари дастаи истиқлол каме ҳам бошад нисбати муҳофизатгари рақиб қоидаи бозиро вайрон кард. Аммо ин чиз чандон ҷиддӣ нест. ҳоло барои баргаштан ба майдон тайёрӣ дида истодааст Фирдавс ва умедвор мешавем ки ӯ ҳатман ба майдон бармегардад. Умуман гуфтем ки бо шакли нави ҷойгиршавӣ бозиро шурӯъ кардан 5-4-1 яъне 5 муҳофизатгарро интихоб кард. Ин гӯем муқобилият нишон додан ба анамон система ё низоми бозии дастаи рақиб аст аз сӯи Никола Лазарович ки мебинем мисли Истиқлол бо 5 муҳофизатгар бозиро шурӯъ мекунад. ва аз тарафи дигар боз ҳам ҷиҳатҳои хуб ҳам дорад ки даста метавонад зуд ба аксулҳуҷум равад тавассути ду футболбози канорӣ, аз канори рост Фирдавс Чакалов ва аз канори чап айни ҳол Манучер Сафаров ҳунар намуданд. ҳуҷуми навбати дастаи Истиқлол партоби Табрез ва ин ҷо ирсоли тӯб буд аз ҷониби капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов, вале тӯб аз пои футболбозони Хуҷанд аз майдон берун карда шуд ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба нафи шогирдони Виталий Левченко. Хуб, ин дафъа биёед бибинем ки чӣ гуна зарбаро иҷро мекунад Эҳсон. Дафъаи гузашта чӣ тавре шумо дидед як омодагии хосе доштанд бо Шеридин Бобоев, аммо он таркиббороияшон дар асл ба он чизе ки мехостанд таби дилашон буд монанд нашуд. эҳсони панҷшанбе ин дафъа чӣ гуна зарбаро иҷро мекунад ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. Партоби ӯ ва бибинед чӣ гуна вазъияти хубам буд. Шеридин Бобоев дар ин лаҳза метавонист тӯбро ворди дарвозаи Маъмур Икромов кунад. ҳоло Алишер Ҷалилов зарба мезанад, аммо ин зарба он қадар хавфнок нест барои дарвозабони дастаи Хуҷанд. беҳтарин фурсат буд барои футболбозони Истиқлол. ва бубинед дар ҳамбарҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳи Хуҷанд муҳофизатгар ва дарвозабон то ҷои якдигарро дуруст дарк намекунанд. ҳарду ҳам ба самти тӯб меҷаҳанд, вале касе ба тӯб намерасад. Маъмур Икромов шояд ягона камбудие ки бошад дар бозии ӯ ин қадди нисбатан пасти ӯ аст дар мавқеи дарвозабонӣ. одатан дарвозабонҳо аз 185 сантиметр қадду қоматашон баландтар ва аз ин ҳам ҳатто баландтар аст ба ҳисоби миёна, вале Маъмур Икромов аз рӯи ин нишон дод чӣ тавре дар гӯем намуди зоҳирӣ ҳам ин чизро пайхаз кардан мумкин каме камбудӣ дорад. вале чунин менамояд бозиҳои махсусан интихобии ҷоми АФК ва инчунин дидори аввали даври гурӯҳӣ бо Истиқлол нишон дод ки Маъмур Икромов таҷрибаи хуби дарвозабонӣ ҳам дорад. беҳуда ситори мураббиёни дастаи Хуҷанд ӯро ба тим шомил накарданд. вале агар мо дар давоми 5-6 соли охир ба ҳайати дастаи Хуҷанд мутаваҷҷеҳ шавем, аслан дарвозабонҳои бад набуданд дар ҳайати даста. Алексей Матросов ки як муддат дар як мавсим баробар бо Никола Сочич дарвозабонӣ мекард дар ҳайати дастаи Хуҷанд ва ҳоло Фарух Бердиевро ба мо нишон медиҳанд. ӯ ҳам собиқ дарвозабони дастаи ҷавонони кишвар аст ки ҳоло ҳамроҳ бо Виталий Левченко дар ҳайати дастаи Истиқлол фаъолият мекунанд. соли гузашта онҳо дар Хуҷанд буданд ва инчунин соли гузашта Давид Купатадзе буд дарвозабони гурҷӣ дар ҳайати дастаи Хуҷанд ки ӯ ҳам то як андоза хуб ҳунарнамоӣ мекард дар ҳайати ин даста. ба наздикӣ ӯ ҳамроҳ бо бошгоҳи кишвари худ тавонист дар як мусобиқаи дохилӣ дар кишвари Гурҷистон соҳиби ҷоиза ҳам шавад. қоидаи бозӣ инҷо вайрон карда шуд аз ҷониби Эҳсони Панҷшанбе. ним муҳофизатгари дастаи Истиқлол дағал бозӣ карда шуд муқобили ним муҳофизатгари дастаи Хуҷанд ва дар ин ҳолат мебинем ки осеби бардоштаи бозингари дастаи Хуҷанд каме ҷиддитар ҳам ҳаст, вале Манучер Сафаров ҳимоятгар будааст. вале ба ҳар сурат метавон гуфт ки дар оғози рақобат аллакай дағал бозӣ кардан аз ҷониби бозингарони дастаи Истиқлол зиёдтар ба назар мерасад. албатта ин як то сония аст лаҳзае ки футболбоз сари вақт вокуниш карда наметавонад, як каме дер мемонад ва ин чиз боиси қоидавайронкунӣ аз сӯи ӯ мешавад. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем. ду нафар талош карда истодаанд барои тӯб, то ба охир мубориза мебаранд бо муҳофизатгари дастаи рақиб ва соҳиби тӯб ҳам мешаванд. баъдан зарбаро дидем аз сӯи Рихсибоев ва ин футболбоз бубинед дар комилан мавқеъҳои озод пайдо мешавад. ин аллакай фурсати сеюм буд барои ин легионери ӯзбекистонӣ ва воқеан ҳам ӯ
او در بسیاری از موقع‌هایی که پس می‌پرسد از همدسته‌های خود مقابل خود یگان نفر بازیگر استقلال را نمی‌بیند. با این خاطر بهترین فرصت داشت که می‌توانست اون را مستقیما جانب دروازه رستم یا تیم اجرا کند و برای دروازه‌بانی دسته استقلال وضعیت مشکل رو به میان آورد. و همچنین در همون لحظه دلشاد بوزورов کاپیتان دسته خوجанд هم تا با آخر برای توپ تلاش کرد و این گویم خصلت بسیار خاصی این حمله‌گر است که هیچگاه از مبارزه کردن تا نفس‌های آخر دست نمی‌کشد و همین بود که در بازی بسیار هم مهم بر مقابل دسته نفتی قوچقورотад در بازی جوابی در همین میدان 3 گل زده او باعث پیروزی دسته خوجанд شد در دقیقه ایلوگی رقابت و واقعا هم یکی از فوتبالبازان بود که سهم نظررس گذاشت در غلبه دسته خوجند برای راه یافتن به بازی‌های گروهی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا و سرمربی خوجند هم اشاره کرد که یکی از هدف‌های دسته خوجند در موسم امسال الکی اجرا شد راه یافتن به بازی‌های گروهی مسابقه و هدف‌های دیگر این دسته اون است که امسال در مسابقه داخلی باید اونها یک تحولات رو به میان آورند چون خوجند در دوام چند سال اخیر از لحاظ مالیوی از لحاظ داشتن هیئت کاملا از دیگر دسته‌ها خفا نمیموند و حتی قریب که برابر است با دسته استقلال. بله از بسیار جهت کاری درستی مدیریت دسته احساس کرده می شود و واقعا هم این چیز شایسته تحسین است که در برابر استقلال باز یک دسته دیگری برای هدفهای بزرگ تلاش میکرده در مسابقه داخلی هست. موسم 2018 رو اگر به خاطر بیاریم زیر رهبری نماجان یوسف اونها خیلی نزدیک بودند و تو با خوجند با استقلال برای جایزه تلاش کردند ولی موسم گذشته کمی مانند نبود چون فرقیت در حساب فرقیت در حساب امتیازها البته زیادتر شد و استقلال قبل از مدت قهرمانی نوبتی خود را به دست آورد. احسان پنجشنبه در مرکز میدان پس او را الکی بختیار چوریف خوب در کرد و این هجوم دسته استقلال را برباد داد اما به هر صورت این اشتباه خود را اصلاح کرد. احسان پنجشنبه ظاهر جورابویف هجوم دسته استقلال را ادامه میدهد به قفا برمیگردد توسط کناری چپ هجوم های دسته استقلال زیادتر میشوند چون اونجا تبریز دولتمیر بازی میکند با او کمک میکند ظاهر جورابویف که او هم اساسا بازیگری کناری چپ است ولی امروز با طرحی که سرمربی دسته استقلال پیشه کرده است او همچنین حمایتگر مرکزی هنرنمایی میکند. اویبک عبدالغفورов بله او هجومی نوبتی هم دستش رو آغاز می‌بخشد بختیار چوریف پس جوابی او با اویبک توپ رو به کناری مقابل میرساند بسیار پاسی خوب بود با منوچهر اما در این لحظه می‌بینیم محافظتگری دسته استقلال اسکندر جلیلوف سری وقت اون نیست به موقع خود برگشته هجوم رقیب رو زده برطرف کنه. خورشید بکنظرов حالا پرتاب از جانب سیروچ همراه با کناری راست میدان از کناری راست فردوس چکالов میتوانست هجوم رو ادامه بدهد اما این امکانیت رو از دست داد فردوس چکالov و توپ از میدان بیرون شد اگر خطا نکنم. خب قریب بازی برابر رو متوجه میشویم با اشتراک استقلال و خوجند. حالا دقیقه 22 رقابت حساب 0-1 با فایده بازیگران دسته خوجند است. اینجا هم توپ از میدان بیرون شد و هم بازیگری دسته استقلال در حالت نوبازی قرار گرفت. جناب بالاتر گفتم این دومین رقابت بین این دسته های مذکور در موسم جاری به حساب می رود. یک بازی در دوره گروهی جام کنفرانسیون فوتبال آسیا بود و با قول ویتالی لفچنکو بعد از همون بازی آنها دو تیم به یکدیگر مقابل رو پشت سر کردند. در قسم یکم برتری آنها دیده میشد ولی در جریان پایتی دوم آنها در برابر حریف کمی ضعف خود رو نشان دادند و خوجند چند مرتبه امکانی هجوم کردن رو هم پیدا کرد. در همون بازی هم دلشاد بوزورов امکانات بسیار خوب رو در اختیار داشت ولی حمله‌گری دسته خوجند از فرصت‌های خود استفاده نکرد وگرنه خوجند هم تا جای از امکانات‌های خود اگر استفاده می‌برد شاید حساب همون طور نه بلکه به طور دیگر جمع بست می‌شد. بله منوچهر سفرов навак یک هجوم بسیار خوبی دسته خوجند را آغاز کرد اما پس اخیر اونقدر خوب نبود. بعد شد بوزورов که آماده بود با هجوم دسته خوجند ادامه بخشد. ظاهر جورابویف از کناری میدان با هجوم دسته استقلال و حمایتگر مرکزی دسته استقلال با پیش حرکت میکند. اینجا توپ از جریمه‌گاه دسته خوجند بیرون کرده شد. اسکندر جلیلوف پرتابی خوب هم داشت اما فوتبالبازان دسته خوجند صد گذاشتند در این لحظه. پرتاب احسان پنجشنبه با کناری راست میدان ویکتور سویشوف احسان
боз ҳам паси ҷавоби ӯ ба Виктор акнун тавассути Марко Милич мехоҳанд ҳуҷуми худро роҳандозӣ кунанд, аммо паси додаи муҳофизатгари серебтабури дастаи Истиқлол хато буд. Аксул ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем. Барои тӯб талош карда истодааст Ларин бо капитани дастаи Хуҷанд, вале Дилшод дар ин мубориза ин дафъа бахташ баландӣ накард. Свечов боз ҳам аз канор. Свечов ҳамчун бозингари такягоҳи дастаи Истиқлол дар ин рақобат ҳунарнамоӣ мекунад. Эҳсон бисёр як паси хуб Эҳсони Паншанбе аз канори майдон ва ҳоло Табрези Давлатмир ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. Манучер Сафаров инҷо муқобили Искандар Ҷалилов рақобат кард. Свечов гузариши ӯ ва қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Ҳарчанд тӯбро каме аз худ дуртар раҳо карда буд Виктор Свечев, вале дувари марказ Насрулло Кабиров шояд ин чизро ба эътибор гирифт, ки ӯ назар ба футболбозони Хуҷанд ба тӯб наздиктар буд. Аз ҳамин сабаб қоида вайронкуниро ба эътибор мегирад. Забиров дар мубориза бо ӯ қоидаи бозиро вайрон мекунад. зарбаи ҷаримавӣ ва вазъияти стандартӣ барои футболбозони дастаи Истиқлол дар назди тӯб ҳам Алишер Ҷалилов ва ҳам Эҳсони Паншанбе, ду нафар бозингари дастаи Хуҷанд, Комрони Мирзонашод ва Хуршед Бегназаров девори инҷо Санҷар Рихсибоев девори дифоӣ месозанд. Дигар бозингарони Хуҷанд дар ҷаримагоҳ муқобили футболбозони дастаи Истиқлол мубориза хоҳанд бурд. Зарбаро ки иҷро мекунад? Эҳсон ё Алишер? Биёед бибинем. фикр мекунам Алишер шояд зарбаро иҷро кунад, чун бале инҷо зарбаи Алишер Ҷалилов ва Маъмур Икромов дар ҷои худ аст тӯбро дошт ва имконият надод ба футболбозони дастаи Истиқлол. Аксу ҳуҷуми дастаи Хуҷандро метавонист Абдумумин Забиров идома диҳад, вале ҳарчанд фиреб дод футболбози дастаи Истиқлолро, аммо то анҷом ин ҳуҷумро хубтар идома дода натавонист. Бахтиёр Чориев дар маркази майдон, паси ӯ ба Дилшод Бозоров. ҳоло Дилшод ҳуҷуми дастаи Хуҷандро идома медиҳад. ӯ ворди ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол шуд ва бисёр ҳам хуб бо пой бозӣ мекунад. бубинед чӣ гуна вазъияти хавфнок ва қариб буд ки тӯб ворди дарвозаам шавад. воқеан ҳам ин гуна амалу ҳаракатҳои бисёр ғофилгири ӯ на танҳо гӯем футболбозони дастаи Истиқлол, балки сармураббиро ҳам каме хашмгин кард ва ӯ аз ҷои худ боло мешавад ва аз он бозие ки шогирдонаш карда истоданд шояд каме норозӣ ҳам ҳаст. Виталий Левченко чӣ гуна рақиб ба осонӣ ва озодона дар дохили ҷаримагоҳи онҳо сайру гашт мекунад ва аз болои сари онҳо тӯбро ҷониби дарвоза ҳаво медиҳад. бисёр як имконияти хуб буд барои футболбозони дастаи Хуҷанд. онҳо то як андоза таслим намешаванд баъд аз он ки дарвозаи дастаи Истиқлолро дар дақиқаи дуюми рақобат рах накарданд. Алишер Ҷалилов, Марко Милич. Алишер маҷбур мешавад хело ҳам поён фаромада тӯбро қабул кунад ва ҳуҷумҳои ҳам дастаашро оғоз бахшад, чизе ки шояд хоси ин футболбоз нест. Аслан ӯ каме пештар бозӣ мекунад, вале бинобар сабаби фишори бисёр зиёди футболбозони Хуҷанд ӯ маҷбур мешавад чунин амал кунад. Эҳсон Табрези Давлатмир, партоби навбатӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ва инҷо Абдумумин Забиров натавонист тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дорад. Алишер Ҷалилов гузариши ӯ аз канори майдон. Капитани дастаи Истиқлол ҳоло тӯбро ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ҳаво медиҳад. Шеридин Бобоев дар қабати дуюм талош кард бо Фирдавс Чакалов ва Ойбек Абдуғаффоров. боз як партоби дигар, ин дафъа Маъмур Икромов тавонист аввалин шуда ба тӯб расад ва тӯбро ба дасти худ гирад. дар воқеъ дар бораи Маъмур болотар гуфтем ки шояд қадди ӯ нисбатан паст бошад, вале мавқеъ дуруст интихоб кардан барои дарвозабон чизе аст ки шояд аз қаду қомат ҳам дида муҳимтар бошад ва Маъмур Икромов ин чизро дар сатҳи хело ҳам баланд ва олӣ иҷро мекунад. Эҳсон Насрулло Кабиров ишора мекунад ки Абдумумин Забиров муқобили Эҳсони Паншанбе дағал бозӣ кард, бинобар ин зарбаи ҷаримавӣ ба нафи футболбозони дастаи Истиқлол аст. тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Алексей Ларин пас ба Зоир Ҷурабоев. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлолро мебинем. Виктор паси ӯ ба Табрез, дигар бора тӯбро қабул мекунад. Свежев паси ӯ ба марказ, вале иштибоҳ аз сӯи ниммуҳофизатгари мазкур ба чашм мерасад. имконияти ба аксу ҳуҷум фирор кардани футболбозони Хуҷанд ҳоло ҳаст. вазъияти хавфнок ба вуҷуд меояд. чӣ гуна фурсат, зарбаро мебинем ё на? ва то ба охир талош кард ҳамлагари дастаи Хуҷанд, аммо
дарвозабон Рустам Ятимов маҳорати баланди худро нишон дод. беҳтарин пас буд, агар хато накунам, аз ҷониби ним муҳофизатгари дастаи Хуҷанд Рихсибоев буд ё Абдумумин Забиров. Назарам Забиров. бале, вале каме дер кард Дилшод Бозоров дар ин лаҳза ки бо дарвозабон ҳатто як ба як ҳам баромад. Ӯ бояд дар ҳамон ҳаракати аввалаш зарбаро иҷро мекард, вале дер кард. Поиғаҷи футболбози дастаи Истиқлол ҳам сабаб шуд ки ҳамин ҳуҷуми дастаи Хуҷанд барбод дода шуд. ҳоло Дилшод Бозоров каме осеб гирифтааст ва мебинем ки ӯ бозиро идома дода метавонад ё на. барҳол баргашт ба майдон. бинандагони арҷманд, шумо ин саҳнаро албатта дида наметавонед, вале мо ба шумо иттилоъ медиҳем ки аллакай дар майдон аст. Дилшод метавонад ба ҳамдастояш барои баргардондани ҳуҷуми рақиб кӯмак кунад. Эҳсон дар канор ҳоло бо туп ба ӯ ки кӯмак мекунад. Свежев, партоби Свежев ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд, бозам Маъмур Икромов ин лаҳзаро барбод дод. Табрез паси ӯ боз ба муҳофизатгарони даста Виктор гербара тупро ба Зоир пас медиҳад. Ҷурабоев ба дохили ҷаримагоҳ ирсоли тупро анҷом дод, вале бенатиҷа аст. ишори футболбозони дастаи Истиқлолро ҳоло мебинем. яке паси дигаре аз канори рост, аз канори чап онҳо ба дохили ҷаримагоҳ тупро ҳаво дода истоданд, вале муҳофизатгарони Хуҷанд кӯшиш мекунанд ё ин ки дарвозабони онҳо кӯмакашон мекунад ин вазъиятҳо бартараф карда шавад. Аслан дар бозии дастаи Истиқлол онҳо камтар ба дарвозабон рӯ меоранд, яъне дар бештари ҳолат бо идора кардани ту ба хати ҳамла шитоб мекунанд. Вале бубинед ки ҳоло фишори футболбозони дастаи Хуҷанд ҳам ҳимоятгарони дастаи Истиқлолро маҷбур мекунад ки тавассути Рустам Ятимов бозии худро ба роҳ монанд. Аллакай ин маротибаи чандум мешавад ва Рустам Ятимов ҳам дар ин лаҳзае ки Дилшод Бозоров бо туп рақобат мекард хуб бозӣ кард ва то як андоза рискам карду, чун дигар илоҷ надошт. бале, дигар касе набуд. бале, Табрез Манучер Ҷалилов, партоби ӯ ва инҷо боз ҳам дағал бозӣ карда мешавад. инҷо аз сӯи Комрони Мирзонажод чунин қоидаситезӣ ба назар расид. Коргардони лаҳзаро нишон медиҳанд. Агар он фурсате ки бозингарони Хуҷанд ҳам бо дарвозабон як ба як баромаданд коргардон нишон медод, бисёр ҳам хуб мешуд, чунки онҷо мо надонистем Рихсибоев буд ё Абдумумин Забиров ки Дилшод Бозоровро як ба як баровард. каме танишҳои лафзӣ ҳам инҷо байни футболбозони ҳар ду даста дида мешавад, вале мебинем онҳо хеле хуб дарк мекунанд ки қоида вайронкунӣ буд ва баҳсу мунозираи зиёд ҳам инҷо зарур нест. барои иҷроиши зарба чанд тан аз футболбозони дастаи Истиқлол ҳоло тайёри дида истоданд, вале дар ин байн мо фурсате дорем ки ҳамон лаҳзаи қаблиро бубинем. Забировро бубинед чӣ гуна паси олӣ медиҳад ва то ба охир талош мекунад инҷо капитани дастаи Хуҷанд, аммо имкони зарба заданро аз даст медиҳад. зарбаи ҷаримавӣ ва ҳоло ки ин зарбаро иҷро мекунад Марко Милич, зарбаи ӯ ба девори дифоии футболбозони дастаи Хуҷанд бармехӯрад. боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба нафи футболбозони Истиқлол. Маъмур Икромов бошад айниҳо бозингарони дастаи Хуҷандро инҷо ишора мекунад ки бояд хубтар бозӣ кунанд дар ҷаримагоҳ. зарбаи кунҷӣ боз ҳам Эҳсон дар назди туп ва ӯ масъули иҷроиши зарбаи кунҷӣ аст ба назарам дар ҳайати даста. дар ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд аллакай 6 бозингари дастаи Истиқлол қарор доранд. партоб иҷро карда мешавад. дар ин лаҳза Манучер Ҷалилов тавонист тупро дар ҷаримагоҳ нигоҳ дорад. Дилшод Бозоров инҷо фикр мекунам ҳеҷ амали қоидаситезӣ ҳам набуд дар қабати дуюм, вале афтиши Дилшод ба замин ва бархурди ӯ каме барои ин футболбоз дарднок буд. аз ҳамин сабаб ҳам мебинем футболбози дастаи Хуҷанд ҳоло дар замин хобидааст ва ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. хуб ба бар сурат Парвиз бозӣ дилгиркунанда ҳам нест. ҳуҷумҳои пайҳам аз ҷониби ҳар ду даста як бозӣ бисёр ҳам хуб ва саҳнаи зеборо ба мо намоиш дода истодааст. албатта дилхоҳ футбол бо будани мухлисон зебу зиннати дигаре дорад. бинандагони арҷманд дирӯз ин чизро дар нишасти матбуотӣ ҳам сармураббиён ва ҳам футболбозони ҳар ду даста иқрор шуданд, вале ин нуктаро ҳам бояд фаромӯш накунем ки муҳим саломатӣ ва гӯем тандурустии сокинони кишвар аст ки
пеш аз ҳама сиҳату саломатии онҳо дар ҷои аввал меистад. аз ҳамин сабаб наомадани онҳо ҳам боис мегардад онҳо тавассути телевизион ин рақобатро тамошо кунанд, яъне чунин фурсат ҳам барояшон ҳаст. ва умуман ҳоло дар футболи аврупову амрикову африқо ва ҳатто осиё то як андоза танаффус ҳам ҳаст, чун ҳамаи бозиҳо лағв карда шуданд ва танҳо дар ҷаҳон ҳоло бо шумули Тоҷикистон 3 чемпионат баргузор карда мешавад. Чемпионати Беларус ва акнун пагу чемпионати Лигаи олии кишвар сар мешавад ва инчунин боз як кишвари дигар, кишвари Амрикои Лотинӣ буд агар хато накунам. Бале. боз як қоида вайрон кунӣ инҷо. ва Парвиз, аз ин фурсат ҳам фикр мекунам дар бораи футболи Тоҷикистон ҳам тамоми ҷаҳон маълумот пайдо мекунанд. Аллакаш дар саҳифаҳои расмии варзишии сайёра хабарҳоро дар мавриди суперҷоми Тоҷикистон ва ҳамчунин оғози мавсими нави Лигаи олии мамлакат борҳо дидем. бошад ки ин таваҷҷӯҳ албатта ба афзудани нуфуз ва сатҳи бозиҳои Лигаи олии футболи кишвар замина гардад. чӣ тавре мебинем ду дастаи пештози футболи кишвар дар солҳои охир имрӯз Истиқлол ва Хуҷанд бо ҳам бозӣ карда истоданд. сифати бозӣ ҳам то рафт солҳои охир аз ҷониби бошгоҳҳои кишварамон ба сатҳи бошгоҳҳо ва дастаҳои кишварҳои дигари осиёӣ хело, яъне дар назар дорам кишварҳои пешрафтаи осиё наздик шуда истодааст. ҳамин буд ки Истиқлол ба таври арзанда дар ду марҳилаи интихоби Лигаи чемпионҳои Осиё бар муқобили дастаҳои кишвари Узбекистон ки иштирокчиёни доимии Лигаи чемпионҳо ҳастанд ва кишвари Арабистони Саудӣ муқобилияти арзанда ҳам нишон доданд. ҳамин буд ки обрӯ нуфузи Истиқлол ва мавқеи ӯ дар радабандӣ ҳам бисина як бора боло рафт ва онҳо дар қатори намон дастаҳои беҳтарини кишварҳои Осиёи марказӣ қарор доранд. бале, воқеан ҳам дар миёни рӯйхати беҳтарин бошгоҳҳои футболи Осиё ин то як андоза дуруст ҳам ҳаст ва воқеан ҳам Истиқлол давоми чанд соли ахир бо баромади волааш дар ҷоми Африка низ ҳамагонро дар ҳайрат гузошт. 2 дафъа дар финал бозӣ карданд. агар мо як дафъа то як андоза соҳиби ҷом ҳам мешудем, боз ҳам шумораи имтиёзҳои бошгоҳҳои футболи Тоҷикистон дар қораи Осиё беҳтар мешуд. вале ба ҳар сурат сар аз соли 2021 дастаҳои кишвар, яъне қаҳрамони мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон дар бозиҳои гурӯҳи Лигаи чемпионҳо иштирок мекунанд ки ин ҳам боиси ифтихор аст. албатта ба мақсад бо оҳиста мо ҳатман мерасем. инҷо ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Истиқлол ва чӣ тавре мебинед муфтизиятгар ба дарвозабони худ хавал мерасонад. Маъмур Икромов инҷо тайёр буд ки тӯбро ба дасти худ гирад, аммо ҳамроев тӯбро зада аз майдон берун кард. ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба нафъи футболбозони дастаи Истиқлол аст, аммо ин дафъа зарбаи кунҷиро на Эҳсони Панҷшанбе, балки Алишер Ҷалилов иҷро мекунад, капитани дастаи Истиқлол. ва мебинем ки баъд аз иҷрои зарбаи кунҷӣ аз ҷониби капитан чӣ гуна футболбозони Истиқлол рақобат мекунанд. Ларин буд дар ҷаримагоҳ ва ҳоло Хуршед Бегназаров тӯбро аз ҷаримагоҳ берун мекунад. дар пеш танҳо инҷо футболбози рақами 23 дастаи Хуҷанд қарор дорад, Рихсибоев. ва дар мубориза бо ӯ Виктор Свежев қоидаи бозиро вайрон кард. болотар гуфтем ки Виктор мумкин با علت همون کارت سرخ گرفته‌اش در بازی اول در جام کنفرانسیای فوتبال آسیا اشتراک نکرده و باز در دو بازی دیگر هم اشتراک کرده نمیتواند. ولی امروز هم چند اشتباه بسیار نابخشودنی او رو دیدیم. در یکی از آنها عکس الهجوم بسیار خطرناک فوتبالبازان تیم خوجند به چشم رسید و چند حالتی که بیرون از قاعده رفتار کردن فوتبالبازی لیگیونر احساس کرده میشه. و او باید تجربه خوب داشته باشد نسبت به دیگر فوتبالبازان دسته استقلال، زیرا او در چمپیونات لیگ ملی فوتبال روسیه بازی کرده از طرف دسته دینامو و همچنین کلیلا سویتو. اوت به نفع فوتبالبازان دسته خوجان بود است در این لحظه. Fyodor Чакалов чун ҳамеша тӯбро ба бозӣ медарорад ва ҳоло мебинем ки ӯ тӯбро ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ҳаво додааст. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, чӣ гуна фурсат! ва бубинед боз ҳам муҳофизатгарони дастаи Истиқлол гӯё ки дар хоби ғафлат бошанд ки рақиб аз онҳо хело ҳам пештозӣ мекунад ва ин бори аввал нест ки ба чунин тартиб фурсати зарбазаниро футболбозони дастаи Хуҷанд пайдо карда истоданд. Манучер Сафаров буд ки беҳтарин фурсатро дар рақобат бо Искандар Ҷалилов истифода кард ва танҳо тӯб ба китви Рустам Ятимов расиду аз
از میدان بیرون شد. حالا ضربه کنجی به نفع فوتبالبازان دسته خوجند و باز هم وضعیت خفناک، اما ضربه که دلشاد بازارов اجرا کرد و دروازه‌بانی دسته استقلال نرسید. агарчанд хуҷанд дар муқоиса ба истиқлол камтар ҳуҷум ҳам кунад, вале сатҳу сифати ҳуҷумҳои дастаи Никола Лазаревич фарқкунанда аст, хафноктар аст ва дар назди дарвозаи Рустам Ятимов хатари зиёдеро ба вуҷуд меоранд. боз як иштибоҳи дигари футболбозони дастаи истиқлол, ин бори аввал нест, имконияти зарба задан ин дафъа ҳоло пайдо наштааст. ҳуҷум ҳамоно идома дорад, ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва акнун Марко Милич тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ истода берун кард. футболбозони استقلال میتوانند عکس هجوم خود را ادامه بدن. احسان پنجشنبه از کنار راست میدان پرتاب او به جریمه‌گاه دسته خوجند، ولی توپ راست به دست مامور اکراموف میرود و میبینیم که امکانات های زیاد هم دسته خوجند پیدا کرده شده است و این از خودی بازیگران دسته استقلال است که اونها زود اشتباه میکنند و حالا لارین در رقابتی که یگان نفر به اون مانع ایجاد نمیکرد نتوانست توپ را زیر نظارت خود گیرد. дар мавқеъгирии футболбозони истиқлол якаме тағйирот дида мешавад. ҳоло бештар Шеридин Бобоев дар нақши ҳамлагари марказӣ бозӣ карда истодааст. Манучер Ҷалилов бошад каме поинтар фаромада ба ниммуҳофизатгарон дар созмон додани ҳуҷумҳо кӯмак расонида истодааст. қоида вайронкунии навбатӣ ин дафъа Эҳсони Панҷшанбе дар мубориза бо Абдулмумин Забиров қоидаи бозиро вайрон кард. зуд тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. ду футболбози ҳайати мунтахаби ҷавонони то 19 солаи кишвар Сафаров ва Абдулмумин Забиров дар ҳайати дастаи Хуҷанд бисёр ҳам бозиҳои хуб нишон медиҳанд. қоидаи бозӣ инҷо вайрон наштааст. довари марказ ишора карда истодааст ки бозӣ бояд идома ёбад ва футболбозони истиқлол акнун тӯбро зери назорати худ гирифтанд. Рехсибоев бояд зуд тӯбро ба назди дарвозаҳаво медод ки онҷо аллакай футболбозони дастаи Хуҷанд интизор буданд, вале каме иштибоҳ ҳам кард. фурӯхболиу сабаб шуд ки футболбозони дастаи истиқлол тӯбро соҳиб шаванд. Свежев, Табрез, Зоир Ҷурабоев, Ларин, партоби Эҳсони Панҷшанбе ба Манучер Ҷалилов ва инҷо монеа мешавад ҳимоятгари марказии дастаи Хуҷанд Санҷар Ҳамроев. Милич тӯбро ба Ларин бармегардонад. фишори футболбозони дастаи Хуҷанд дар нимаи майдони рақиб, аммо истиқлол таҷрибаи ғанӣ дорад ва имконияти албатта бо роҳандозии таркибу рӯйҳои дуруст баромадан аз ин гуна фишорҳоро онҳо хеле хуб медонанд. баъд оҳиста оҳиста мебинем хатти аввали анамон фишори рақибро ҳам гузаштанд. акнун имконияти ташкил кардани ҳуҷум барои худи футболбозони дастаи истиқлол ба вуҷуд омад, вале ҳуҷуми онҳо бисёр тӯлонӣ созмон дода мешавад ва дар охирин лаҳзаҳо ҳамон иҷроиши зарбаи ниҳоӣ ба ҳуҷумҳо намерасад. Зоир Ҷурабоев, Манучер Ҷалилов тӯбро аз даст дод ва Фирдавс Чакалов ҳам барои идомаи ҳуҷум натавонист хуб бозӣ кунад. Фирдавс Чакалов дар як бозӣ суперҷоми тоҷикистон дар як бозӣ ду дафъа гол зада буд, ҳам ба дарвозаи худ ва ҳам ба дарвозаи дастаи истиқлол. агар хато накунам соли 2018 буд. бозии 3-2 бале ба нафи дастаи истиқлол. Бахтиёр Чориев паси ба канор, Рехсибоев тӯбро қабул мекунад ва паси ҷавобӣ медиҳад дар зудтарин фурсат ба Бахтиёр Чориев. идомаи ҳуҷумро мебинем, то ба охир талош карда истодааст Бахтиёр ва инҷо қоидаи бозӣ мебинем вайрон шудааст аз сӯи Эҳсони Панҷшанбе. Бахтиёр каме аз амалу ҳаракати футболбозӣ нисбатан ҷавон Эҳсони Панҷшанбе норозӣ аст, аммо Эҳсон ба ин чандон вокуниши ҳам накард ва маълум буд ки Эҳсон дарк мекунад онҷо хато аз сӯи ӯ буд. аз ҳамин сабаб حالا ضربه جریمه‌ای و وضعیت استانداردی برای فوتبالبازان دسته خوجند دقیقه 42 رقابت تا انجام بازی زیادتر از 3 دقیقه دیگر در نیمه اول باقی مانده است و می‌بینیم که این حالت را چگونه استفاده می‌برند فوتبالبازان دسته خوجند. رخسیبویف در نزد توپ بالا پرتابش اجرا می‌شود با جریمه‌گاه دسته استقلال و داور اشاره می‌کند که به توپ دروازه‌بان دسته استقلال رستم یکیموف نرسیده است. پرویز امروز عموماً با ҳайати дастаи истиқлол агар мутаваҷҷӯҳ шавем
ҳайате ки ба мавсими нави футбол пешниҳод карда шуд иборат аз 23 нафар. Никола Сточич ҳам дар ҳайати дастаи Истиқлол қарор дорад, ҳарчанд ӯ айни ҳол дар Душанбе нест. Фикр мекунам баъди он осеби ҷиддиаш бармегардад ва ҳайати дастаи Истиқлол вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи Маъмур Икромов ва ин Шеридин Бобоев буд ки зуд дарвозаи дастаи Хуҷандро нишон гирифт, вале дарвозабони меҳмонон тавонист ин зарбаро баргардонад. бия такрори ин ҳуҷумро бори дигар бубинем. воқеан ҳам Шеридин фурсати олиро дар ихтиёр дошт, вале дарвозабон монеи зарбаи ӯ шуд ва боз як партоби дигар. ин дафъа Искандар Ҷалилов ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро равон мекунад ва футболбозони Хуҷанд ба тӯб расиданду онро аз майдон берун карданд. Ойбек Абдуғаффоров каме осеб гирифт, ҳимоятгари марказии дастаи Хуҷанд, чунин менамояд ки осеби гирифтаи ӯ ҷиддӣ аст ва довари бозӣ Насрулло Кабиров аз табиби дастаи мазкур иҷоза медиҳад ки ба ёрии аввалия ба футболбозони дастаи Истиқлол Хуҷанд айни ҳол кӯмак кунад. дар баробари ин Бобо дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам чанд футболбозе ки ҳамин мавсим шомили тим шуданд имрӯз ба феҳристи шӯкчони ин дидор шомил нашуданд. барои мисол муҳофизатгар Шаҳром Назаров ки ба тозагӣ ба ҳайати даста пайваст, ҳамчунин ҳамлагар Амирҷон Сафаровро ҳам имрӯз миёни футболбозони шомили ҳайат намебинем. бале инҷо бозингарони захиравии дастаи Хуҷанд нишон дода мешавад. Фатлоев, Алишер Баротов, Андрей Сидоров ва инчунин Муҳаммад Шариф Саидхоҷа бозингарони эҳтиёти дастаи Хуҷанд. ва дар мавриди Амирҷон Сафаров бошад, ӯро дастаи Хуҷанд бо сабабҳои номаълум ба рӯйхат шомил накарданд. ба хотири намедонам кадом амалҳояш ӯ имрӯз ҷарима шудааст то як андоза. тавре ки мо суҳбат анҷом додем бо мураббии дастаи Хуҷанд қабл аз ҳамин бозӣ, ӯ гуфт ба ин хотир ӯро ба ин бозӣ шомил накарданд. фикр мекунам дар тамоми бошгоҳҳо ин чизҳо ҳаст. барои риоя накардани баъзе чизҳо футболбоз бояд ҷазо шавад. интизоми дохилӣ шояд ҳамин гуна бошад. хуб ба ҳар ҳол инҷо қоидаи вайронкунии навбатӣ дида мешавад. Дилшод Бозоров ин дафъа капитани дастаи Хуҷанд қоидаи бозиро вайрон кард. боз ҳам Эҳсон бо ҳамроҳии Алишер дар назди тӯбанд. ба ҳар ҳол танҳо акнун Эҳсон дар назди тӯб монд. зарбаро ӯ иҷро мекунад, вале партоби анҷомдодаи Эҳсони Панҷшанбе бенатиҷа буд. дақиқаи охирини қисми якум ҷараён дорад. ҳисоб 0-1 ба фоидаи Хуҷанд аст. Бахтиёр Чӯриев дар марказ натавонист муваффақ шавад. Эҳсони Панҷшанбе ҳуҷуми навбатии дастаи Истиқлолро идома медиҳад. Манучер Ҷалилов партоби ӯ ва Маъмур Икромов тӯбро дар қабати дуюм дошт ва имконият надод. боз як фурсати дигар ҳаст барои футболбозони дастаи Хуҷанд. Бахтиёр Чӯриев суръати хеле ҳам баланд дорад. довар 2 дақиқа илова мекунад ба нимаи аввали рақобат ва ҳоло аз канори майдон Рихсибоев ҳуҷуми дастаи Хуҷандро идома хоҳад дод. каме паси хатарнок ҳам анҷом дод ба Чӯриев. албатта фурсати бо суръат ташкил кардани ҳуҷум барои футболбозони Хуҷанд буд, лекин онҳо ба хулоса омаданд ки беҳтараш интизор шаванд ба ҳуҷум пайвастани ҳамдастаҳои дигари худро, яъне қувваҳои иловагӣ замъ шавад ва чун қувваҳои иловагӣ омад ҳуҷуми имконпазири худро ба таври бояду шояд онҳо роҳандозӣ карда натавонистанд. дар натиҷа Истиқлол тӯбро соҳиб шуд ва ҳоло имкони ташкил кардани ҳуҷум акнун ба дастаи мизбон ҳаст. партоби тӯб аз сӯи Искандар Ҷалилов, вале бенатиҷа. Виктор аввалин шуда ба тӯб мерасад, паси ӯ ба Зоир Ҷурабоев. Ҷурабоев дигар бора тӯбро ба легионери кишвари Русия бармегардонад. Эҳсон ҳоло бо тӯб, партоби тавили ӯ ба канори муқобил ва футболбозони дастаи Истиқлол дуру дароз онҳо ҳам кӯшиш карданд ҳуҷумро ташкил кунанд, вале муваффақ нашуданд. зарбаи сахти Фирдавс Чакалов рост ба назди ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол меояд ва акнун сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст. дӯстони арҷманд дар поёни нимаи аввали дидор ҳуҷуми навбатии дастаи Истиқлолро мутаваҷҷеҳ мешавем. онҳо идома медиҳанд ҳуҷуми хешро. партоби Табрез ба ҷаримагоҳи Хуҷанд, вале тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда мешавад. Эҳсони Панҷшанбе, вале он фиребе ки бояд анҷом медод он қадар хуб аз бозингари дастаи Хуҷанд нагузашт, чунки ӯро 2 нафар бозингар дунболагир буданд.
خب نصرالله کبیرов دوباره مرکز باشد. حالتی بیشتر از این رو به اعتبار گرفته ضربه جریمه‌ای تعیین کرد. در زودترین فرصت فوتبالبازان خوجند توپ را به بازی درآوردند. توسط کنار منوچهر به پیش حرکت کرده است و این مبارزه دو فوتبالباز است که برای جای اساسی در هیئت تیم ملی کشور تلاش میکنند. و منوچهر سفرов همچنین در دو موقع میتواند بازی کند، هم موقع چپ و هم موقع راست. حالا اشتباه میکنند فوتبالبازان دسته استقلال و ببینید که چگونه وضعیت خوبی گلزنی برای بازیگران خوجند به میان میآید و باز هم ریخسیبویف بهترین فرصت رو از دست میدهد. با همین قسم یکم بازی سوپر جام کشور در موسم 2020 خاتمه یافت. بینندگان ارجمند اگر همه اشتباه‌های کرده فوتبالبازان استقلال را خوجند ثمراناک به نفع خود استفاده می‌برد، شاید در قسم یکم حساب از 0-1 هم بیشتر به فایده فوتبالبازان ساحلی رود سیر میشد. بله، با حساب 0-1 به نفع فوتبالبازان دسته خوجند که در دقیقه دوم ریخسیبویف توانست مؤلف گل شود. نیمه اول به پایان میرسد و بعد چند لحظه ما برمیگردیم به قسم دوم رقابت سوپر جام تاجیکستان در سال 2020 میان دسته‌های استقلال و خوجند. Я пойду. Страхуй. Бери один. Let's go.